салом бинандагони арҷманд, имрӯз сешанбе 14 январ шуморо ҳамроҳ бо ҳамкоронам дар Тоҷикистон ва Прага ба дидани барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ даъват мекунем. ҳоло бо мавзӯъҳои нашр шинос шавед. дар мурофиаи чеҳраҳои шинохтаи сиёсию давлатии Тоҷикистон вакилони дифоъ талабгори содир шудани ҳукми сафед шуданд. украиниҳо ва муттафиқонашон мегӯянд, музокироти сулҳ бо Русия бояд замоне сурат гирад ки Украина аз мавқеи нерӯ сари мизи музокирот нишинад. мехоҳам ҷанг ба фоидаи мо ба поён расад ва як порча аз заминамонро надиҳем. баъди амалиёти ҷарроҳӣ бемор ба ҳуш омад. дар як шифохонаи Тоҷикистон табибон амалиёти бидуни бориши мағзи сарро анҷом доданд. айбрим хун мерафт ҳозир шикрона ихлос созам раҳмат дакай сипорам ки мара ҷарроҳӣ кард. ва барномаро аз як хабар шурӯъ мекунем. як фаъоли бадахшонӣ дар зиндон даргузашт. қулмамад Паллаев, фаъоли маданӣ аз ноҳияи Рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаби 12 ба 13 январ дар зиндоне дар шаҳри Душанбе вафот кардааст. ӯ моҳи майи соли 2022 дар пайи эътирозҳо дар ин вилоят дастгир ва дертар ба ҳабси абад маҳкум шуда буд. Паллаев 50 сол дошт ва хабари даргузашти ӯро дар шабакаҳои иҷтимоӣ рӯзноманигори мустақил Анора Саркорова нашр кард. ӯ навишт ки Паллаев аз дарди сахти меъда ранҷ мекашид ва ба гуфтаи ӯ масъулони зиндон дар бораи вазъи саломатии ӯ хабар доштанд, вале чорае надиданд. то ҳол мақомот дар Тоҷикистон ин қазияро шарҳ надоданд ва талошҳои радиои Озодӣ барои гирифтани назари хешовандони Паллаев бенатиҷа буд. шакли комили хабар дар сомонаи озодӣ.орг. имрӯз пушти дарҳои баста дар бинои боздоштгоҳи Душанбе дар мурофиаи додгоҳи олии Тоҷикистон вакилони чеҳраҳои маъруфи сиёсию давлатӣ баромад карданд. тибқи иттилои расида, вакилони дифоъ хостори ҳукми сафед барои зерҳимояҳои худ шуданд. дар мурофиаи баъдӣ бояд сухани охирини айбдоршавандаҳо Саидҷафар Усмонзода, Акбаршоҳ Искандаров, Ҳамроҳхон Зарифӣ, Абдулфайз Атоӣ, Аҳмадшоҳ Комилзода, Шокирҷон Ҳакимов, Нурамин Ғанизода ва Ҷамшед Боев шунида шавад, ки бо гумони талоши табаддулоти давлатӣ ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. тафсилот аз ҳамкорам Алишер Зарифӣ. вакилони мудофиаи чеҳраҳои маъруф ки бо гумони ғасби қудрат боздошт шуданд, аз додрас хостанд ки нисбати онҳо ҳукми сафед содир кунад. дар курсии айбдорӣ Саидҷафар Усмонзода, Амрохон Зарифӣ, Шокирҷон Ҳакимов, Акбаршоҳ Искандаров, Абдулфайз Атоӣ, Аҳмадшоҳ Комилзода, Нурамин Ғанизода ва Ҷамшед Боев нишастанд, ки қаблан додситон аз додрас ҳукмҳои аз 23 то 30 соли зиндонро барои онҳо талаб намуда буд. мақомот дар робита ба ҷараёни мурофиаи додгоҳӣ чизе намегӯянд, аммо як манбаи огоҳ аз қазия ба радиои Озодӣ тасдиқ кард, ки дархости ҳукми сафед аз сӯи вакилони мудофиъ имрӯз 14 январ дар мурофиа садо дод. яке аз вакилони мудофиъ низ баъди баромадан аз мурофиа тасдиқ кард, ки имрӯз атрофи иттиҳоми зерҳимояҳои худ баромад карданд, вале ҷузъиёти бештар надод. феълан маълум нест ки мурофиаи додгоҳӣ кай оғоз мешавад. худи гумонбарон дар парвандаи маъруф ба табаддулот охири моҳи декабри соли гузашта дар додгоҳ иттиҳоми хиёнат ба давлатро рад карда буданд. баррасии ин парванда 14 ноябри соли 2024 оғоз шуд. наздикони гумонбаронро ба толори додгоҳ роҳ намедиҳанд ва вакилони дифоъ ҳам аз суҳбат дар ин бора худдорӣ мекунанд. боздошти чеҳраҳои шинохта дар моҳи июни соли 2024 пас аз дастгир шудани Саидҷафар Усмонзода оғоз шуд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. бо оғози соли 2025 сару садо дар бораи эҳтимоли барпо шудани музокироти сулҳи Украина ва Русия зиёд ба гӯш мерасад. дар ҳамин ҳол Марк Рутте, дабири кулли НАТО, мегӯяд Украина бояд аз мавқеи зур бо Русия гуфту шунид кунад. ин паёми Рутте як ҳафта пеш аз савгандёткунии президенти мунтахаби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп садо дод, ки ваъда додааст ҷангро зуд хотима хоҳад дод. вале дар миёни сарбозон ва мардуми оддии украинӣ дар бораи идомаи ин ҷанг чӣ назарҳо вуҷуд дорад? Тоҳири Сафар мавзӯъро идома медиҳад. соли 2025 украинаро чӣ интизор аст ва ҷанг дар ин кишвар ба куҷо мерасад? ростӣ намедонам чӣ мешавад. дар ин 3 сол
بسیار خسته شدند. хотелось бы, чтобы эта война нарешті закінчилася. мехоҳам ҷанг ба фоидаи мо ба поён расад ва як порча аз заминамонро надиҳем. Ми не здавали ніяких позицій. ман намегӯям ки бисёр хушбинам. дар ин ҷанг сахтӣ дар пеш аст. соли 2024 нерӯҳои ишғолгари русия дар украина ба оҳистагӣ пешравӣ карданд. кӯмакҳои кишварҳои ғарбӣ барои украина сарнавиштсозанд, вале дер мерасанд. артиши украина бо тамоми тавонаш талош дорад монеи пешравии низомиёни рус шавад. ҷо байден президенти амрико ки ҳафтаи оянда курсияшро ба Доналд Трамп месупорад, дар охирин рӯзҳои кораш тарҳи бастаи кӯмакҳои бештар ба Украинаро имзо кард. созишномаҳои бузурги аллакай имзо шуданд ва дар ҳоли иҷро ҳастанд. муҳимоти ҷангии истеҳсоли Амрико соли 2025 интиқол меёбанд, ҳатто агар кӯмакҳои нав дигар қатъ шаванд. Дональд Трамп ваъдаи хотима додан ба ҷангро додааст ва маълум нест сулҳ бо чӣ шарте ба Украина бармегардад. Трамп гуфтааст ки дар як рӯз ҷангро қатъ мекунад, вале рӯзи 9 январ дар як суҳбати дигар гуфт ки шояд ҷанги Украина давоми 6 моҳ ба поён берасад. бисёриҳо нигаронанд ки Трамп Украинаро маҷбур мекунад аз заминҳои ишғол кардаи Русия даст кашад. Владимир Зеленский, президенти Украина, мегӯяд ки дар соли 2025 интизори сулҳи одилона аст. бо гузашти 10 рӯз аз оғози сол ҳанӯз ҳеҷ нишонае аз гуфтушунид барои сулҳ дида намешавад. ҷанге ки иқтисоди дунёро ба мушкил дучор кардааст, бо кушта шудани ҳазорон сарбози русу украинӣ идома дорад. сулҳ бо чӣ шарте ба ин кишвар ва кай бармегардад, касе намедонад. мавзӯи таъқибу азияти ҳамсар ё занон аз ҷониби ҳамсарони пешин ва ё ҳамлаву таҳқир тавассути интернет ба як чолиши ҷиддии имрӯзаи бархе бонувон дар Тоҷикистон табдил шудааст. гурӯҳи рӯзноманигорон дар вилояти Суғд ки дар доираи як тарҳи Созмони Милали Муттаҳид сари ин мавзӯъ тамаркуз карданд, аз ҳолатҳои назорати телефон ва ё паёмакҳои занон, таъқиби онҳо дар кӯчаву хиёбонҳо ва азияту озор чун як навъи замонавии хушунат алайҳи занон мисол оварданд. иттилое ки дар доираи ин тарҳ ба дасти рӯзноманигорон афтодааст, дар як ҳамоише муаррифӣ гардид. Фарзон Муҳаммадӣ аз шаҳри Хуҷанд гузориш медиҳад. сталкинг ё таъқиб навъи нави маъмулгаридаи табъиз алайҳи занон аст ки ба гуфтаи рӯзноманигор Фарзона Ҳодибоева қаҳрамони як мақолааш дар ин бора қисса кардааст. фаришта Каримова, зани азиятдида аз вилояти Суғд ба рӯзноманигор гуфтааст ки пас аз 20 соли оиладорӣ аз ҳамсараш ҷудо шуд, вале 3 сол боз аз ҷониби ӯ таъқиб мегардад. яъне шахс метавонад қасдан вохӯриҳои ногаҳонӣ доир намояд, пайваста ҳамин телефонҳои ҳамсараш ё шавҳарашро пайгирӣ мекунад, манъ мекунад ба ҳар куҷо рафтанашро, ё пайваста агар дар ҷои кор бошад ҳар атрофашангиро пурсида куҷо рафт, куҷо мон, бо ки ҳама вақт зери фишори худ, зери яъне ки контроли худ қарор медиҳад. илова бар ин Фарзона Ҳодибоева мегӯяд чунин ҳолат дар байни зану марде ки бо ҳам оила барпо кардаанд афзуда аст. баъзе аз шавҳаро ҳамин телефони ҳамсарашона боз назорати шахсии худашон, паролҳои худашонро насб карданд ва метавонанд дар ҳамин фосилавӣ ҳар чизе ки занашон гуфтугӯ мекунанд, он паёмакҳое ки онҳо ба дигар дӯстонашон раво мекунанд, онҳо аз телефони худашон истода назорат мекунанд. дар кишварҳои пасошӯравӣ истилоҳи таъқиб ё сталкинги оилавиро қонун ба пуррагӣ танзим намекунад ва барои чунин кирдорҳо ҷавобгарии ҷиддӣ мавҷуд нест. дар Тоҷикистон ин гуна кирдорҳо танҳо ҳамчун майдаъвобошӣ ҳисобида шуда ҷарима пешбинӣ карда шудааст. тибқи як лоиҳаи Созмони Милали Муттаҳид вобаста ба ҳуқуқи занон, гурӯҳе аз рӯзноманигорони вилояти Суғд чунин саргузаштҳои ба хушунат дучор шудани бонувонро таҳқиқ карда ва дар асоси он охири моҳи гузашта мақолаҳо ба нашр расонданд. аммо ба гуфтаи як фаъолзани шаҳри Хуҷанд намудҳои нави хушунат дар пайванд ба олами рақамӣ пайдо гардида истодааст. бо тараққиёти технику технологияҳо зӯровари дигар
ба вуҷуд омада истодааст ки ин ҳам зӯроварӣ кибербуллинг мегӯянд ки дар фазои интернет пахш шуда истодааст ва чуноне ки бисёри истифодабарандаҳои интернет анамин маърифати чӣ мегӯяд анамин истифодабариро намедонанду ва паст аст ба дар ҳамон фазои интернет ҳар гуна расмҳои худро мегузаронанд алхусус ҷавондухтарон ҷавонзанҳо мегузаранд ва ин боиси оилаи вайроншавии онҳо мегардад. ҳар сол дар тоҷикистон маъракаи 16 рӯзи мубориза алайҳи хушунат нисбати занон амалӣ мегардад. рӯзноманигорон чунин меҳисобанд ки инъикос кардани ҳаёти занони хушунатдида ва мулоқот бо занони фаъол барои беҳтар кардани вазъ таъсир мерасонад. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри хуҷанд. бинандагони арҷманд шакли комили гузориши ҳамкорамро баъди ин барнома дар сомонаи радиои озодӣ ва саҳифаи мо дар YouTube тамошо кунед. бо гузашти чанд ҳафта аз амалиёти ҷарроҳии мағзи сари як навраси тоҷик дар як беморхонаи душанбе вазъи саломатии ӯ хуб арзёбӣ мешавад. Сафо Азизови 16 соларо аз ноҳияи ҳамадонӣ бо усули барои табибони тоҷик нави эндоскопӣ ё амалиёти рагҳои мағзи сар бе буриш ҷарроҳӣ карданд. Ин амалиёт барои хонаводаи Азизовҳо як умедворие барои наҷоти фарзандашон гардид ки мегӯянд айни чунин ҷарроҳӣ дар хориҷа метавонист 3 баробар гаронтар анҷом шавад. Алишер Зарифӣ ва Барот Юсуфӣ гузориш медиҳанд. Сафо Азизов, сокини 16-солаи ноҳияи Ҳамадонӣ, моҳи октябри соли гузашта дар манзилашон аз ошёнаи сеюм ба замин афтида аз сараш ҷароҳати сахт бардошт. дар бемористони ноҳия чанд рӯз табобат гирифт, аммо то охир ӯро табобат кардан натавонистанд. айбрим хуб мерафт ҳозир шукрона иқдос созам раҳмат ба акаи сипоҳам ки мара ҷарроҳӣ кард. субҳиддин Баҳодуров, ҷарроҳи мағзу асаб дар маркази ташхисию табобатии дастаи дил дар бемористони Шифобахш ҳамроҳ бо ҳамкоронаш бори нахуст дар Тоҷикистон ҷарроҳии рагҳои мағзи сарро ба тариқи эндоскопӣ яъне бебуриш анҷом доданд. табибони тоҷик бори нахуст ин ҷарроҳиро дар Сафо Азизови 16-сола иҷро карданд. ин намуд ҷарроҳиҳо дар ҳудуди ҷумҳуриямон аз тарафи мутахассисони худи ҷумҳурӣ анҷом намешуданд. маризон барои амалҳои ин намуд ҷарроҳиҳо ё ба хориҷи кишвар мерафтанд барои табобат ё ки аз хориҷи кишвар духтурон омада дар ин ҷо амалиётҳои намуд бемориҳоро мегузаронданд. хушбахтона баъди омӯзишҳое ки мо дар ҷумҳурии исломии Эрон дидем, ин намуд ҷарроҳиҳоро мо омада бо як дараҷаи олӣ, дараҷаи баланд анҷом медиҳем. ин намуд бемориҳо баъди гирифтани осебҳои кӯсахона майнаи сар ба вуҷуд меоянд ки байни раги калони майнаи сар ҳангоми дохил шудан ба дохили кӯсахонаи сар суроғ шуда ба венаҳои чашм ва қисми рӯй рафта, дар натиҷа дар бемор нобиноии чашмон, варамии чашм, сурхи чашм ва инчунин хунравиҳои шадид аз даҳон ва бинӣ мушоҳида мешавад. ин ҷарроҳии мушкил 2 соату 20 дақиқа идома кардааст. Қодир Азизов, падари Сафо Азизов, мегӯяд қабл аз ҷарроҳӣ вазъи фарзандаш хеле бад буд. чун табибон анҷом додани ин ҷарроҳиро дар фарзандаш пешниҳод карданд, розӣ шуд, зеро имконияти ба хориҷи кишвар рафтан надошт. агар табибот дар Тоҷикистон касали моро табобат ша ба гардан намегирифт монанди Субҳонҷон, мо маҷбур будем ки аз банк ширкат қарз кунему ба Эрон ё Ҳиндустон барем касалро. қаблан барои анҷоми чунин ҷарроҳӣ табибон аз Қазоқистон бар ивази $10,000 дар Тоҷикистон изҳори омодагӣ кардаанд. ҳоло ин ҷарроҳӣ бо тамоми дармону дигар харҷҳояш каме бештар аз 30,000 сомонӣ муодили $3,000 иҷро шудааст. анҷоми ҷарроҳии рагҳои мағзи сар аз тариқи эндоскопӣ дар ҳолест ки дар гузашта сатҳи пасти тахассуси пизишкон ва муолиҷаҳои иштибоҳӣ дар Тоҷикистон зиёд мавриди интиқод қарор мегирифт. табибон иштибоҳҳоро рад намекунанд, аммо мегӯянд вазъ ба он ҳадде нест ки сокинон мегӯянд. як нигаронии дигар ин буд ки табибони бо таҷриба тарки кишвар мекунанд. ва барнома дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. сипос ки онро тамошо кардед. ба радиои Озодӣ фиристодани хабару видеоҳои муҳиму ҷолиб аз ҳодисаҳои Тоҷикистонро фаромӯш накунед. телефонҳо дар саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳаст. худо нигаҳбони шумо.